ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. барномаи милитсия хабар медиҳад чун ҳамешагӣ дар хусуси ҳодисаҳои ҷиноятӣ, афроди қонуншикану ҳуқуқвайронкунанда ва дигар самтҳои фаъолияти милитсияи суғд ба шумо маълумот медиҳад. дар хотир бояд дошт ки риояи қонуну тартибот кафили саодати зиндагӣ ва осоиштагӣ дар ҷомеа аст. мегузарем ба шарҳи хабарҳо. пайгирии милитсияи ноҳияи зафаробод шахсияти наврасеро муайян сохт ки дар 7 ҳолати чорводуздӣ даст дорад. гузориши аввалини барнома оиди нобакории ноболиғ ки сокини шаҳраки меҳнатободи ноҳияи зафаробод мебошад маълумот медиҳад. дар натиҷаи гузаронидани маҷмӯи чорабиниҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ ки муроҷиати шаҳрвандон ба он асос гузошт, кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи зафаробод ба кушодани гиреҳи силсила чорводуздиҳо комёб шуданд ки моҳи июни соли 2024 оғоз ёфта то даҳаи аввали моҳи январи соли 2025 идома ва аз чунин кирдор ба сокинони деҳоти ноҳияи зафаробод зарар расонда шудааст. навраси 17-сола иstiqomatkунандаи ҷамоати шаҳраки меҳнатобод гумонбари дуздиҳо мебошад ки пайрӯҳаи ҷиноятиро интихоб 9 лаҳзаи дуздӣ бо тасарруфи 6 саргов ва 10 саргӯсфандро дар танҳоӣ анҷом дода беҷазо мондан ӯро хислатан бебоку худбовар намудааст. ин гуфтаро милитсия бо он асоснок мекунад ки дар аввал агар гумонбар шабона дуздӣ содир мекарда бошад, баъдан рӯзона низ чунин кирдори ба ҷомеа хавфнокро анҷом медод. агар дар ибтидо дуздиҳо дар ҳудуди заминҳои саҳроӣ содир мешуданду чорвои беназорат ҳадаф қарор мегирифт, рафта рафта қадами дузд ба бошишгоҳҳои саҳроӣ ва оғилхонаи аҳолӣ гузошта шудааст. Дута говчи майд берим ром рафт давида дар шод гирдигишва. Якта монд, якта гирифтаму. Кадомаш? Баста. Ҳамин сиё. Ҳамин будме? Ҳа. Бачко чихе акуҷош басти? Гирифтаму агарданшам ту баста. Берим роварда метада карда. Рафтам, остановка рафтам, краски сиё задам. Баъд мошин заказ кардам. Баъд ин гирифтим пролетар бурдем. гумонбаршуда то лаҳзаи боздошт гардидан дар ҳудуди ҷамоатҳои шаҳраки зафаробод ва меҳнатободи ноҳия аз дохили оғилхона, ҳудуди заминҳои саҳроӣ ва бошишгоҳҳо ба дуздии моли майда ва калони шохдор даст задааст. масалан, 2 сар моли калони шохдори сокини шаҳраки меҳнатободи ноҳия Суҳроб Умаров аз ҷониби гумонбар тасарруф шуда ба ӯ 23 000 сомонӣ зарари моддӣ расонида шудааст. ба ҳамин монанд боз 8 нафар шаҳрвандон аз 1 то 4 сарӣ моли майда ва калони шохдори худро аз даст доданд ки дар минтақаи деҳот чорводорӣ яке аз манбаъҳои рӯзгузаронӣ мебошад. чанд сол эсен ҳамин дар боғ меистод моло дар оғал дар берун ягон кас кораш набуд. як санаи 24 октябр саҳар мерам оғил мебинам ки говои ман нест. 2 сар гова гирифта бурдем. хай кормандони милитсия кати раҳмат ҳамонова ки муайян кардан ки ба дигаро бо зиёнаш нарасад. чорвои дуздиро гумонбаршуда дар молбозорҳои ноҳияҳои Спитамин ва Ҷабор Расулов фурӯхтааст. аз ҳисоби зарари молу мулкӣ расонидан ба дигарон гумонбаршуда даромади пулӣ ба даст оварда онро дар бозиҳои саргармкунандаи бурднок сарф намудааст. дар ин сину сол қобилияти худро ба иқдомҳои носолиму беобрӯкунанда сарф карданро метавон ба натиҷаи беназоратӣ аз ҷониби волидон нисбат дод. маҳз бетарафӣ дар тарбия сабаб шуд ки номаи аъмоли наврас бо ҷурми дуздӣ доғдор шавад. милитсияи ноҳияи Масчо аз боздошти гурӯҳи ҷиноятӣ иборат аз 4 нафар маълумот медиҳад ки дар содир намудани ҷинояти тамаҷҷӯӣ даст доранд. гумонбаршудаҳо истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти обурдони ноҳия мебошанд. кормандони шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Масчо 4 нафарро ҳамчун гумонбар дар содир кардани ҷинояти тамаҷҷӯӣ дастгир намуданд. шаҳрвандон Ниёззода Илёсҷон Зафарҷон соли таваллудаш 2001, Оқилзода Мустафои Абдулло соли таваллудаш 1991, Мунавварзода Акбаршоҳ Ғайратшоҳ соли таваллудаш 2002, Аминов Кароматулло Набиҷонович соли таваллудаш 1991 истиқоматкунандагони Хоҷагӣ Юсуф Вафои ҷамоати деҳоти обурдони ноҳияи Масчо бо истифодаи таҳдиду зӯроварӣ нисбати марди 32 сола сокини ҷамоати деҳоти обурдон ки гӯё бо ҷавонзани шавҳар дошта гуфтугӯи телефонӣ анҷом дода паёмакҳои ошиқона ирсол кардааст, 50 000 сомонӣ талаб карда бо гирифтани 30 000 сомонӣ ӯро ба ҳоли худ мегузоранд. ман занг мезанам, як одам мегум мошин харисам 30 000 пулаш дед гуфт. ман фурмудам, рост гап ман надарунам, гуфтам бё ту дро гир бро гуфтам. малик шора. агар ин медонист ки нашуд ҳамин ин пул мақсад моро прибегат карда бошад, шояд намедирам, ман худам медирам. адромни гуфта чӣ гапа, ман гуфтам агар пурсад гу чӣ маблағи мошини ай. ва пула дод
پول گیری برو با من در باردشان موندم ماشینم در بعد زنگ عزیزم گفتم که ما پول گرفتم گفتم گفت نه بروی بالا صحرا من خودم رفت سودم گفت کی گفت الیاس و بچه رو فروار در ماشینش پرتافته من روم اوجه هر دوش اومسفاده علیکه ما هم با ماشینش اومسفاده الیاس هم با ماشینش اومسفاده طرف ایچاسکه بعد اومدم وا خوردم ننداره ایچاسکه پول در دستش دادم همون مبلغ 30,000 گرفتید چند ماشه شما گرفتید 5000 гумонбарон бо баҳонаи пуштибонӣ аз диёрдорӣ ва маслиҳати пешакӣ ҷиҳати ба даст овардани маблағи муфт дар ҳудуди ҷамоати деҳоти палдораки ноҳияи мастчоҳ ҷабрдидаро зӯран ба воситаи нақлиёти ба Илёсҷон Ниёззода тамғаи Мерседес Бенз тааллуқ дошта савор карда ба заминҳои кишоварзӣ дар минтақаи канали дуюми ҷамоати деҳоти Обурдон ҷойгир буда оварда ҳадафи ҷиноятиро амалӣ месозанд, яъне бо ҷабрида ба мувофиқа мерасанд ки бар ивази эмин мондан аз шармандагӣ ва ҳифзи ҳаёту саломатӣ ба онҳо пул диҳад. کار کردگی من خطا من اگر عاقبت این کار رو میدونستم همین کار رو نمیکردم кирдори ба ҷомеа хафноки нафарони тамаъкор ҳарчанд санаи 25 ноябри соли 2024 содир шуда бошад ҳам бо гирифтани ахбороти оперативӣ ва муайянсозии ҳолати воқеӣ моҳи январи соли 2025 милитсияи ноҳияи мастчоҳ нагузошт содиркунандагони тамаъҷӯӣ беҷазо ва дар озодӣ бимонанд, зеро амалу рафтори онҳо ба ҷомеа хавф дошта эҳтимолияти такрориёбӣ дорад. баъди муайян намудани кирдорҳои ҷинояткорони номурдагон тафтишоти пешакӣ зарур шумурд ки нисбати номурдагон бо моддаи 250 қисми бандҳои бв кодекси ҷиноятии ҷумҳурияти тоҷикистон парвандаи ҷиноятӣ оғоз намуд тафтишоти пешакӣ ва корҳои оперативии ҷустуҷӯӣ баҳри муайян намудани кирдорҳои ҷинояткоронаи гурӯҳи номбурда идома дорад. тафтишоти пешакӣ муайян кардааст ки гумонбаршуда Мустафо Оқилзода дар хусуси ҷабр дида ба Илёсҷон Ниёззода маълумот дода баъдан нақшаи тамаъҷӯии маслиҳат ва бевосита аз ҷониби Ниёззода роҳбаладӣ мешавад. рӯзи ҳодиса Акбаршоҳ Мунавварзода ва Кароматулло Аминов онҳоро ҳамроҳӣ карданд. 30,000 маблағи бо роҳи тамаъҷӯӣ ба дастомадаро гумонбаршуда Ниёззода ихтиёрдорӣ карда дар алоҳидагӣ ба ҳаммаслаконаш додааст. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 250 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида нисбати 4 нафар гумонбар шуда чораи пешгирӣ дар намуди ҳабс татбиқ шудааст. дар натиҷаи гузарондани чорабинҳои оперативӣ ҷустуҷӯи кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Спитамен фаъолияти ғайриқонунии гурӯҳи нашаҷаллобиеро муайян карда зиёда аз 3 килограмм воситаи нашадори намуди ҳашиш мусодира намуданд. масъулини шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Шаҳристон низ 4 нафар нашаҷаллобро ғофилгир карданд. гардиши маводи мухаддир яке аз хатарноктарин ҷиноят ба муқобили ҳаёту саломатӣ мебошад ки аксаран пардапӯшона содир шуда гардишдиҳандагон гумон доранд аз амали ношоистаи онҳо мақомотҳои амаликунандаи фаъолияти оперативӣ ҷустуҷӯӣ бехабар хоҳанд монд. ошкорсозии муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор гувоҳӣ аз бепоя будани чунин ниятҳои ҷиноятӣ мебошад. ҳафтаи гузашта милитсияи ноҳияи Спитамен гурӯҳи 4 нафараи нашаҷаллобиро муайян карда бо боздошти 3 нафари онҳо ва мусодираи 3 килову 172 грамм мухаддароти намуди ҳашиш комёб шуд. шаҳрвандон Расулов Толиб Рӯзимуродович, Қосимов Анвархон Абдурашидович соли таваллудашон 1975 ва Каримов Беҳрӯз Абдулалимович соли таваллудаш 1980 истиқоматкунандагони ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонии вилояти Хатлон гумонбароне мебошанд ки муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадорро мояи рӯзгузаронӣ ҳисобида дар ҳайати гурӯҳӣ ба хариду фурӯши он даст заданд. خواستم که منفعت به دست بیارم با این کار جنایتی دست زدم عاقبت من به این راه رفتم به محبس коркарди саривақтии ахбороти оперативӣ ва роҳандозии маҷмӯи чорабинҳои оперативӣ ҷустуҷӯӣ имконият фароҳам овард ки пеши роҳи интиқолдиҳандагони воситаи нашадор ба минтақаи вилояти Суғд гирифта аз онҳо 3 килои 172 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш мусодира шавад. гумонбаршудаҳо ба ҳайси дарёфткунанда, нигоҳдоранда ва интиқолдиҳандаи воситаи нашадор мавқеъ доранд ки ба даст овардани даромади пулӣ онҳоро муттаҳид кардааст. ҳамчунин боз шахсияти сарчашмаи паҳнкунандаро милитсияи ноҳияи Спитамен муайян кардааст ки айни ҳол аз тафтишот пинҳон шудааст.
дар шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Спитамен аз рӯи ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 200 кодекси ҷиноятӣ оғоз нисбати гумонбарон чораи пешгирӣ дар намуди ҳабси пешакӣ татбиқ ва барои боздошти шарики ҷиноятии онҳо ки ҳамчун сарчашмаи паҳнкунанда мавқеаш намоён аст чорабиниҳои иловагӣ оператививу тафтишотӣ ба роҳ монда шудааст. кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Шаҳристон бо анҷом додани як амалиёти бо барори оперативӣ шахсияти 4 нафар паҳнкунандаи воситаи нашадорро муайян ва ба ҳаракатҳои ҷиноятии онҳо ки ба қисм фурӯхтани воситаи нашадор машғул шуда ба ҳаёту саломатии шаҳрвандон зарар мерасониданд нуқта гузошт. шаҳрвандон Муҳаммадиев Шералишоҳ Эмомалиевич соли таваллудаш 1975, бародарон Холтемуров Баҳодур Бойтемурович соли таваллудаш 1977, Холтемуров Бахтиёр соли таваллудаш 1979, истиқоматкунандагони ноҳияи Ҷалолиддини Балхи вилояти Хатлон ва Шарипов Бахтиёр Арипович соли таваллудаш 1973 сокини шаҳри Кӯлоб дар ҷинояти мазкур гумонбар мебошанд ки аз онҳо зиёда аз 250 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш мусодира шудааст. Амин бара талаб кард сумрӯй кардӣ баги ба мана барои кашидан ман гирифт. Гирифтум аму як 20 грамм иташа барои кайфи худам гирифтум уша бодура бо 30 грамм гирифтум бо 1 грамм ша барои кайфи худам гирифтум. Мухаддароти аз гумонбарон мусодира шуда аз ҷиҳати миқдор на он қадар зиёд бошад ҳам хафнокии ҳаракатҳои гумонбарон дар он зоҳир мешавад ки фаъолияти занҷиравӣ ва ба қисмҳои хурд фурӯхтани воситаи нашадор яке аз омилҳои паҳни нашамандӣ дар ҷомеа аст. Ман барои истеъмоли худам дар ноҳия чӣ наёфтам, дору наёфтам. Баъд рафтам ай ноҳия Кӯлоб овардам, хай зиёдша камкам дорам додам, аввал бепул додам, баъд фурӯхтам. Мақсади асосиш ягон бо пулашрот бо рафта бо гирам. гуфтанд ба маврид аст ки фурӯши чаканаи воситаи нашадор ё қисм дастраснамои охирин ҳаракатҳое мебошад ки воситаи нашадор ба дасти нафари нашъаманд мерасад. иттифоқи 4 нафара ки барои ба даст овардани даромади пулӣ ҳаёту саломатии шаҳрвандонро таҳти хавф қарор медоданд аз ҷониби милитсияи ноҳияи Шаҳристон дар ҳудуди вилояти Хатлон муайяну ғофилгир шуд ки баҳри амон мондани ҷомеа аз зарари мухаддарот мусоидат хоҳад кард. айни ҳол аз рӯи ҳодиса бо моддаи 200 кодекси ҷиноятӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз гардида гумонбаршудаҳо дар ҳабси пешакӣ қарор доранд. идомаи барнома боздошт ва ба ҷавобгарии маъмурӣ ҷалб намудани ташкилкунандагони қиморбозии кӯчагӣ дар сюжети навбатӣ ҷой дода шудааст. чунин ҳуқуқ вайронкунии маъмуриро милитсияи шаҳри Панҷакент ба қайд гирифт. ҳама гуна ахбороти оид ба кирдорҳои зидди ҳуқуқи иттилоъдиҳанда мавриди таваҷҷӯҳи мақомоти корҳои дохилӣ қарор дода шуда дар натиҷаи санҷиши далелҳои пешниҳодшуда нисбати содиркунандаи ҳуқуқ вайронкунӣ ё ҷиноят чораи қонунӣ андешида мешавад. аз ҷумла санаи 21 январ дар сомонаи иттилоъотии оилатиҷӣ таҳти сарлавҳаи алик-малик бозӣ кардан дар Панҷакент мумкин аст хабар нашр шудааст. муаллиф менависад ки дар назди латтабозори шаҳри Панҷакент гурӯҳи қиморбозони кӯчагӣ кирдори ғайриқонунӣ содир ва ба фиреби мардум машғул ҳастанд. ба хабари мазкур таваҷҷӯҳ карда шуда дар ҷараёни санҷиши ваҷҳои дар он инъикосёфта милитсияи шаҳри Панҷакент шахсияти шаҳрвандон Раҳимов Фурқат Саъдуллоевич, Ҷурабоев Абдумаҷид Рашидович соли таваллудашон 1970 ва Фозилов Шарифҷон Зоидович соли таваллудаш 1996 зода ва истиқоматкунандагони шаҳри Панҷакентро муайян намуд ки дар мавзеи латтабозори шаҳри Панҷакент қиморбозӣ ташкил карданд. қобили қайд аст ки номбурдагон қаблан низ ҳамин намуд ҳуқуқ вайронкунӣ содир карда нисбаташон нозири минтақавии милитсия бо дастрасии талаботи моддаи 465 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ протоколи ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ тартиб дода ҷазо дар намуди ҷаримаи маъмурӣ таъин шудааст. аз ҷазои татбиқгарда хулосаи зарурӣ набароварда такрор намудани ҳуқуқ вайронкунӣ ва итоат накардан ба талаботи қонунии корманди милитсия сабаб шуд ки ин навбат ҳуқуқ вайронкунии Раҳимов, Ҷурабоев ва Фозилов тибқи талаботи моддаи 479 кодекси ҳуқуқ вайронкунии маъмурӣ бандубаст шавад. дар асоси протоколи тартибдодаи нозири минтақавии милитсия суди шаҳри Панҷакент санаи 22 январ нисбати ҳуқуқ вайронкунандагон ҷазо дар намуди 5 шабонарӯз ҳабси маъмурӣ таъин намуд. шумо оянда боз мекунедми? оянда бас дига охирам боз карагин. оянда дига боз намекунем. ани? агар бозу кунед чӣ? баъд ихтиёр шумо ба. ҷазои айнам сахттар тима? Ани? шаҳрвандомо чӣ гуфтани додӣ? шаҳрвандо бозӣ накунанд дига дар ҳамон.
мутобиқи меъёрҳои қонунгузорӣ ҷарима дар асоси моддаи 465 ва ҷазои ҳабсӣ дар асоси моддаи 475 кодекси қуввайронкунии маъмурӣ аз таъсиррасониҳои ҳуқуқие мебошад ки нисбати ташкилкунандагони бозиҳои кӯчагии алик-малик татбиқ мешавад. иштироки шаҳрвандон дар ин гуна бозиҳои саргармкунанда имкон медиҳад ки ҷамъияти қиморбозон фаъол монад, ҳолон ки беҳтар аст шаҳрвандон ба давраи ин намуд бозиҳо ки аз ҳайати гурӯҳи мардумфиреб созмон меёбад наздикӣ накунанд ва дар сурати мушоҳидаи бозиҳои зараровар ки асосан дар ҷойҳои серодам ташкил карда мешавад ба милитсия хабар диҳанд. коргузории хадамотҳои шиносномадиҳӣ ҷиҳати таъмини хонандагон бо ҳуҷҷати асосии тасдиқкунандаи шахсият идома дорад. дар ин бахши барнома аз рафти якчанд чорабинҳои тантанавии шиносномаспорӣ ба хонандагон дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд маълумот гиред. имрӯзҳо масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ноҳияи Спитамен таваҷҷӯҳи асосиро ҷиҳати саривақт ва дар муҳлатҳои муқаррарнамудаи қонунгузорӣ таъмин намудани наврасони ба синни 16-солагӣ расида равона намуда дар баробари бурдани корҳои таблиғотӣ чорабиниҳои бо тантанаи шиносномаспорӣ дар мактабҳо мегузаронанд. дар ҳамкорӣ бо шӯъбаи маърифи ноҳия дар ин самт нақшаи якҷояи корӣ тартиб дода шудааст. қабули гурӯҳии хонандагони ба синни шиносномагирӣ расида раванди соҳибшиноснома шудани наврасонро боз ҳам содаву дастрас кардааст. чорабинии тантанавии навбатиро масъулини хадамоти мазкур бо роҳбарии сардори хадамот Диловар Холзода дар литсеи инноватсионӣ ба номи Бобоҷон Ғафурови ноҳияи Спитамен баргузор намуда фазои хотирмонро ба хонандагон ташкил ва бо тантана ба 16 нафар хонандаи синфҳои болоӣ шиноснома супориданд. дар ҷараёни чорабинӣ вобаста ба қонунгузорӣ дар самти низоми шиносномадорӣ ба хонандагон маълумот дода шуд. ёдрас мешавем ки чунин ташаббус ҳавасмандии наврасонро барои гирифтани шиноснoma бештар менамояд. масъулини хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Мастчо низ марҳила ба марҳила анъанаи хизматӣ дар самти ташкили чорабинҳои бо тантанаи шиносномаспорӣ ба хонандагонро дар ҳамаи мактабҳои ноҳия ба роҳ мемонад. чорабинии навбатӣ дар хонаи фарҳанги ҷамоати деҳоти Мастчоҳи ноҳия бо иштироки хонандагони мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 29 баргузор гашт. дар вазъияти тантанавӣ 15 нафар хонанда бори аввал шиносномаи худро дар фазои идона ба даст гирифтанд. дар ин чорабинӣ шоир Олимхон Исматӣ низ иштирок дошт ки дар баробари кормандони хадамоти шиносномадиҳӣ наврасонро ба риояи қонуну тартибот ва ҳифзи ҳуҷҷати асосии тасдиқкунандаи шахсияту шаҳрвандӣ дар муносибатҳои ҷамъиятӣ даъват намуд. خیلی شدم که امروز شناسنامه شهروندی جمهوری تاجیکستان را گرفتم. ما جوانان خوشبختی دورانیم، زیرا تحت خردمندانه پیشوای معظم ملت برایمان همه امکانیت ها فراهم است. дар ҷараёни чорабинӣ эҳсос мешуд ки бори аввал гирифтани шиноснома ва он ҳам дар вазъияти тантанавӣ барои хонандагон писанд омадааст. барои ҳамкорӣ ҷиҳати сафарбарии гурӯҳии хонандагон баҳри гирифтани шиноснома роҳбарият ва омӯзгори масъули мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 29 ҷамоати деҳоти Мастчоҳи ноҳия бо сипоснома қадршиносӣ карда шуданд. ҳамин гуна раванди коргузориро ҳафтаи гузашта кормандони хадамоти шиносномавию ба қайдгирии шӯъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияҳои Шаҳристон, Айнӣ ва Кӯҳистони Мастчоҳ дар муассисаҳои таълимии минтақаи хизматӣ доир намуда шиносномаҳои омодагардидаро ба хонандагон супориданд. мавзӯи дигар, собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ ба нақша гирифтанд ки дар баробари тарбия ва роҳнамоии насли ҷавони милитсия бо ташкили вохӯриҳо муҳтавои паёми ироагардидаи пешвои миллатро ба аҳолӣ фаҳмонанд. ин нуқта зимни ҷаласаи шӯрои созмони собиқадорон дар назди риёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд таъкид рафт. ҷаласаи навбатии кории шӯрои собиқадорони мақомоти милитсияи Суғд бо иштироки сардори раёсат генерал-майёри милитсия Пирзода Маҳмадсафар Қудратулло баргузор гардид ки дар он натиҷаҳои фаъолият дар давраи сипаригаштаи соли 2024 баррасӣ ва нақшаи корӣ барои семоҳаи аввали соли 2025 аз ҷониби аъзоён ва раисони зерсохторҳои шӯро қабул карда шуд. дар оғоз барои хизмати арзандаи собиқадорон ба манфиати давлату миллат арзи сипос намуда гуфта шуд ки собиқадорони мақомоти корҳои дохилӣ тарбиятгари насли ҷавон ва таърихи зиндаи қаҳрамониву шуҷоати чанд насли мақомот мебошанд. оид ба корҳои анҷомдода дар самти вазифаҳои дар назди шӯро вогузор шуда аз ҷумла ҳифзу ҳимояи ҳуқуқу манфиатҳои нафақахӯрон ва собиқадорони милитсия, мусоидат дар бартарафсозии мушкилоти иҷтимоӣ,
кӯмаки тиббию моддӣ иштирок дар тарбияи касбӣ ва инкишофи қобилияти насли ҷавони милитсия раиси шӯрои созмони собиқадорон дар назди раёсати вазорати корҳои дохилии вилояти Суғд полковники мустаъфии милитсия Алиҷон Ҳайдаров маъруза намуд. Таъкид карда шуд ки робитаи собиқадорон бо кормандони амалӣ имконияти хуб барои омӯзонидани малака ва таҷрибаи касбӣ ба насли ҷавони милитсия мебошад. Иштироки собиқадорон дар чорабиниҳо, номгузории кӯчаву мактаб ба номи собиқадорон, ташкили маросимҳои ёдбуду лавҳагузорӣ ва дигар коргузориҳо дар маърузаи таҳлилӣ садо дод. Дар баробари тарбия ва роҳнамоии кормандони милитсия собиқадорон дастур гирифтанд ки вобаста ба муҳтавои паёми навбатии пешвои миллат дар байни аҳолӣ корбарӣ намуда тарзи ҳаёти солимро тарғиб созанд ва ин самти фаъолият ба нақшаи корӣ ворид карда шуд. Сардори раёсат таҷрибаи бои собиқадорони мақомоти корҳои дохилиро дар тарбия ва баланд бардоштани малакаи касбии ҳайати шахсӣ, иҷрои вазифаҳои хизматӣ хело назаррас арзёбӣ намуда таъкид дошт ки анъанаи роҳнамоиро идома диҳанд. Дар рӯҳияи садоқат ба ватан ва савганди хизматӣ тарбия кардани насли ҷавони милитсия ба иҷрои бомуваффақонаи вазифаи хизматӣ, баланд бардоштани маҳорати касбӣ ҷиҳати ошкор ва пешгирии кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ аз ҷониби ҳайати шахсӣ таъсир хоҳад кард. Дар фарҷоми чорабинӣ фаъолияти назарраси собиқадорони милитсияи Суғд бо медалу сипоснома қадршиносӣ карда шуд. Гуфтанд ба маврид аст ки ҳаёту фаъолияти собиқадорони милитсия мунтазам таҳти таваҷҷӯҳи роҳбарияти мақомоти корҳои дохилӣ қарор дорад. тамошобинони иззатманд, ин буд муҳтавои барномаи милитсия хабар медиҳад барои имрӯз. дар интиҳо пешниҳоди мо таҳиягарони барнома чун ҳамешагӣ дар доираи талаботи қонун зистан аст, зеро бо сари баланду чеҳраи кушод озоду осуда зистан беҳтар аз он аст ки дар орзуи он бошӣ. то дидори навбати хайр.